салом ҳамдиёрони гиромӣ қадр ва интихобкунандагони муҳтарам. ман Саидзода Фирдавс ҳамроҳ номзад аз Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон ба вакилии Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳавзаи интихоботии якмандатии Мир Саид Алии Ҳамадонӣ таҳти рақами 35 мебошам. сараввал мехоҳам таъкид намоям ки пайравӣ ва ҳимоят аз сиёсати оқилона, дурандешонаву созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва татбиқу амалисозии барномаи пешазинтихоботии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон, ки дар анҷумани 15-уми Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон зери шиори барои пешрафт ва саодати халқи Тоҷикистон тасдиқ гардидааст, асоси барномаи пешазинтихоботии мост. ҳамдиёрони арҷманд, интихобкунандагони гиромӣ, омили асосӣ дар интихобот ба ҳайси номзад аз Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон ба вакилии Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок кардан, муҳаббату садоқат ба Тоҷикистони азиз ва ифтихор аз ватану ватандорӣ мебошад. дар ин зимн мехоҳам қайд намоям ки дар мавриди аз ҷониби шумо интихобкунандагони азиз ба симати вакили парлумон интихоб гардиданам, фаъолияти худро ҳамчун вакил ҷиҳати таъмини ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд, ҳимояи манфиатҳои миллӣ, ташаккули ҷомеаи устувори шаҳрвандӣ, тақвияти соҳибихтиёрӣ ва давлатдории миллӣ, тавсеаи иқтисодиёт ва амалӣ намудани ҳадафҳои стратегии кишвар, беҳбудии вазъи иҷтимоӣ, рушди маориф ва илм ва дар ин замина беҳтар намудани ҷойгоҳи устоду омӯзгор, тақвияти саломатии ҷомеа, дастгирии ҷавонон ва насли наврас, тақвияту таҳкими қонунгузорӣ дар кишвар ва таъмини волоияти қонун равона менамоем. ҳадафи барномаи пешазинтихоботии мо аз амалишавии масъалаҳои зерин иборат мебошад. якум, дар самти таҳкими сулҳу субот ва ваҳдату ризояти миллӣ ҳамчун дастоварди беназири халқи Тоҷикистон ҳадафҳои зеринро амалӣ хоҳем кард. дар амалисозии ҳадафҳои миллиамон пеш аз ҳама амнияти миллӣ ва рушди устувори иқтисодӣ ва баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии мардуми кишварамон саҳмгузорӣ хоҳем намуд. дар баланд бардоштани сатҳи маърифати сиёсии шаҳрвандон, эҳтиром ба арзишҳои демократӣ, таъмини иштироки фаъоли аҳолӣ дар ҳаёти сиёсӣ, иқтисодӣ ва иҷтимоии мамлакат талош хоҳем кард. ба арзишҳои миллӣ, забони давлатӣ ва муқаддасоти миллӣ дар якҷоягӣ бо интихобкунандагони гиромӣ арҷгузор хоҳем буд. дар роҳи таъмини таълими босалоҳият, сифати таҳсилот, ихтироъкорӣ сипари боэътимод гашта, таассуб, хурофот ва дигар равияҳои номатлубро дар якҷоягӣ бо интихобкунандагон маҳкум менамоем. дуюм, дар самти татбиқи сиёсати иқтисодӣ корҳои зеринро амалӣ хоҳем намуд. дар таъмини рушди устувори иқтисодӣ ва беҳбуд бахшидан ба зиндагии мардуми кишвар дар иҷрои муваффақонаи ҳадафҳои стратегии давлат саҳмгузорӣ намуда, дар таҳияи қонунҳои нав ва пешниҳоду тағйири иловаҳо ба қонунҳои мавҷуда бо мақсади комёб шудан ба ҳадафҳои стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ширкат меварзем. интихобкунандагони гиромӣ медонанд ки аз ҷониби пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон солҳои 2025-2030 солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон гардидааст. мусоидат ва дастрасии тамоми қишрҳои ҷомеа ва хизматрасониҳои давлатии босифат тавассути истифодаи технологияҳои рақамӣ яке аз масъалаҳои мубрами рӯз ба ҳисоб меравад. дар таъмини заминаҳои ҳуқуқӣ ва қабули санъатҳои дахлдор дар самти гузариш ба иқтисоди рақамӣ саҳмгузорӣ хоҳем намуд. дар таъмини ҳуқуқии рушди сармояи инсонӣ
ва баланд бардоштани маърифати иқтисоди рақамӣ ва ташаккул додани соҳибкории рақамӣ ва рушди савдои электронӣ, беҳгардонии фазои сармоягузорӣ ва соҳибкорӣ, истифодаи васеъи зеҳни сунъӣ дар пешниҳоди хизматрасониҳо ва низоми бақайдгирии давлатӣ, дар тавсеаи рушди иқтисоди сабз, ҳифзи муҳити зист ва технологияҳои навин саҳмгузорӣ менамоем. барои зиндагии шоистаи мардум такмили низоми қонунгузорӣ дар самти дастгирии қишри ниёзманди аҳолӣ талош хоҳем варзид. дар эҷоди фурсатҳои кору шуғли нави аҳолии ноҳияҳои Мир Саид Али Ҳамадонӣ ва Восе барои интихобкунандагони худ мусоидат менамоем. Тадбирҳоро ҷиҳати болоравии маърифати молиявии сокинон ҷонок хоҳем намуд. дар самти ободонию бунёдкории ноҳияҳои Мир Саид Али Ҳамадонӣ ва Восе ва шаҳраку деҳотҳо тадбирандешӣ хоҳем намуд. дар такмили қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти дастгирии фаъолияти озоди иқтисодӣ, соҳибкории истеҳсолӣ, баробарҳуқуқӣ ва ҳифзи ҳуқуқи ҳамаи шаклҳои моликият саҳмгузорӣ. сеюм, дар самти татбиқи сиёсати иҷтимоӣ ҳадафҳои мо чунин аст: вобаста ба ғамхорӣ намудан дар ҳаққи гурӯҳҳои осебпазири аҳолӣ, ятимону маъюбон, шахсони бесаробонмондаву эҳтиёҷманд, нафақахӯрон ва расонидани кӯмаки тиббӣ ба онҳо, ҳамаи азму талош ва ваколатҳои хешро истифода хоҳем бурд. дар самти тақвият додани фаъолияти марказҳои касбомӯзӣ, фарогирии васеъи сокинони ноҳияҳои Мир Саид Али Ҳамадонӣ ва Восе ба омӯзиши касбҳои ихтисосҳои муосир ва забонҳои хориҷӣ аз тамоми имкониятҳои мавҷуда истифода хоҳем кард. дар тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим дар ҷомеа ва рушди маърифати тиббию санитарӣ талош хоҳем намуд. аз ҳама имкониятҳо барои бо ҷойи кор таъмин намудани муҳоҷирони ба ватан баргашта тавассути таъсис додани ҷойҳои кории нав кӯшишу талош менамоем. дастгирии сиёсати давлатӣ дар самти тарбия, интихоб ва ҷобаҷогузории кадрҳои роҳбарикунанда аз ҳисоби занону духтарони болоявқадро дар афзалият қарор хоҳем дод. чорум, дар самти рушди маориф, илм ва фарҳанг амалҳои зеринро анҷом хоҳем дод. дар сафарбар кардани нерӯи зеҳнии ҷомеа ҷиҳати амалигардонии иқдоми пешвои миллат оид ба 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф дар солҳои 2020-2040 мусоидат хоҳем намуд. баҳри тақвияти омӯзиши фанҳои табиӣ, риёзӣ ва дақиқ дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ тавассути татбиқи низоми таҳсилоти тафриқавӣ талошу кӯшиш менамоем. дар бунёди муассисаҳои таълимии нав ва таъмири муассисаҳои таълимии амалкунанда мусоидат менамоем. ҷиҳати дастгирии иҷтимоию маънавии омӯзгорон ва баланд бардоштани мақому мартабаи омӯзгор дар ҷомеа талош хоҳем намуд. дар иштироки мунтазами насли наврас дар озмунҳои ҷумҳуриявии Тоҷикистон, ватани азизи ман, фуруғи субҳи доноӣ китоб аст, илм фуруғи маърифат ва дигар озмунҳои фаннӣ мусоидат менамоем. вобаста ба тақвияти фаъолият дар самти тарғиби сиёсати созандаи пешвои миллат, арзишҳои истиқлол, ваҳдат, гиромидошти мероси моддию маънавӣ ва таъриху тамаддуни ниёгон ҳамаи ғайрату кӯшиш ва талошҳоямонро равона месозем. дар хусуси ба роҳ мондани тадбирҳои муассири ташкилӣ ва фаҳмондадиҳӣ дар самти тарбияи мафкуравӣ, пешгирӣ кардани зуҳуроти манфии ифротгароӣ ва бегонапарастӣ дар байни хонандагон корҳои фаҳмондадиҳиро ҷоннок хоҳем намуд. вобаста ба тақвияти омӯзиши забонҳои хориҷӣ ки талаботи замони муосир мебошад, дар муассисаҳои таълимии зинаҳои гуногун корҳои лозимаро анҷом хоҳем дод. дар баргузор намудани чорабиниҳо барои эҳё, ҳифз, рушд ва тарғиби мероси ғановатманди фарҳанги миллӣ дар дохил ва хориҷи кишвар саҳмгузорӣ хоҳем намуд.
шахсиятҳои боистеъдод ва хизматнишондода дар соҳаи фарҳангро ҳамаҷониба дастгирӣ менамоем. Панҷум, дар самти сиёсати давлатии ҷавонон ва варзиш ҳадафҳои зеринро пиёда хоҳем кард. дар тарбия намудани ҷавонон дар рӯҳияи ватандӯстӣ, худшиносии миллӣ ва тарғиби тарзи ҳаёти солим саҳмгузорӣ хоҳем намуд. дар эҷоди роҳҳои муассиртари пешгирии ҷавонон аз раванди номатлуби терроризм ва экстремизм талош менамоем. дар ҷалби ҷавонон ба касбомӯзӣ ва мутобиқгардонии санъатҳои меъёрии соҳавӣ барои рушди соҳа заминагузор хоҳем буд. дар раванди фурсат додан ба иштироки ҷавонон дар ҳаёти сиёсӣ, иқтисодӣ ва иҷтимоии ҷомеа талош меварзем. дар ҷалби бештари соҳибкорону ташаббускорони ватанӣ ва сармояи иловагӣ ба бунёди азнавсозии маҷмӯаву толорҳои варзишии шаҳрак ва деҳоти ноҳияҳои Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ ва Восе талош хоҳем намуд. вобаста ба ҷалби бештари наврасону ҷавонон ба бозии футбол, оммависозии футбол ва таъмин намудани иштироки наврасон дар мусобиқаҳои дохиливу байналмилалӣ заминагузорӣ хоҳем намуд. шашум, дар самти ислоҳоти ҳуқуқӣ, таҳкими қонунгузорӣ ва боло бурдани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон нақшаҳои зерин рӯй даст мебошанд. дар такмили қонунгузории кишвар ҷиҳати таҳкими истиқлоли давлатӣ, ваҳдату амнияти миллӣ, суботи сиёсӣ ва ягонагии Тоҷикистон бо назардошти равандҳои мураккаби ҷаҳонишавӣ ва вазъияти ҷаҳони муосир саҳмгузорӣ менамоем. дар тарғибу ташвиқи қонунгузорӣ, рушди донишҳои ҳуқуқӣ ва баланд бардоштани фарҳанги ҳуқуқии аҳолӣ ширкат меварзем. ҳамдиёрони арҷманд ва интихобкунандагони гиромӣ, ҳадафи асосии мо ин аст, ки сиёсати пешвои миллатро пайравӣ ва дастгирӣ намуда, барои баланд бардоштани сатҳи зиндагии ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон саҳмгузор бошем. зиндагӣ ва корномаи пешвои миллат барои ман намунаи ибрат буда, барои амалишавии дастуру ҳидоятҳо ва иқдомҳои президенти мамлакатамон тамоми донишу малака ва таҷрибаи кориамро истифода хоҳам бурд. ваъда медиҳам, ки дар мавриди аз ҷониби шумо интихобкунандагони гиромӣ дастгирӣ ёфтани номзадии ман ва интихоб гардиданам ба ҳайси вакили маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои амалӣ гаштани ҳадафҳои асосии барномаи пешазинтихоботии худ тамоми чораҳоро андешида, дар доираи салоҳият, ваколат ва имконияти вакилӣ ба интихобкунандагони азизи худ ва шаҳрвандони кишвари азизамон содиқона хизмат хоҳам намуд. ёдовар мешавем, ки 2 марти соли 2025 рӯзи интихобот аст ва овози ҳар яки шумо барои мо арзишманд мебошад. аз таваҷҷӯҳатон сипосгузорам.